Бача сабр коз миёрад намебини то ка кор кардестай. бача гиҷора нигоҳ кардестай дасто шикастагиятра. Бача иҷа кӯчай, иҷа рафтор, кирдор, муомила ва забони хуб дошта бошӣ. Ин мускулоти ёрдам намекунада иҷа. додарҷон ҳамшуна тумора ҳисоб кун. Бача гапо ҳаму гапо. Мускулот да иҷа ёрдам намекунад, бозира ёд бигӣ. I love you my baby دکرده چایت لستم زبی ای همه بسبی وقتی میخنده خش رو گیت میشم بجو عشقی دیگه نس نجو I love you my honey зур ку ҳамин духтар да маъқул бошӣ качокит ёрдам намекуна. фаҳмидӣ? забон ёрдам мекуна. сухани хуб, меҳру муҳаббат, ишқи пок. фаҳмидӣ мара? Бардажон назар ма тренер ягон савол боша муроҷиат кунед. Непушум костюм галстук қади кроссовки ман наметарсим аз ҷои торик барои ки бардор иҷа дар рафтору кирдор ишқу муҳаббат ёрдам намекунад, иҷа дар ҳамин мускулот ёрдам мекунад. бардор зиндагиро дӯст медорем вақти дорему